ассалому алайкум ба ҳама бародаро ба ҳама тамошобинони канали мошин савдо. Дӯстон, як бори дига хуш омадед. Дар навори имрӯза мо 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои хубанд, нархҳои дастрасанд. нархҳои имрӯза бародаро сар мешавад аз 8000 сомон. фақат навора то охира тамошо кун, лайк гузора фаромӯш накун. бародаро, шахсоне ки якум бор меҳмонанд, ҳатман уб нашавед. ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳаст. ба тариқи мо ватсап равон кунед мода ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. навори имзара сар мекунем аз Toyota Corolla ки соли барориш 2010 солай. кузов седан, объем мотор боша 1.8 литрай. сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. техас мотор то моҳи октябра ҳастай. танофкашам то моҳи октябра ҳастай бародаро. балонош ҳолаташ миёнай. мошин дар тарафи саховат қарор дорад. дар душанбе яъне 92000 сомон бародаро нархш када ҳисоб баш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 550000 рубл мешава. харидор аниқ бошафта биёин ай пеш муомила дора бо арзон мешава. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW M5 соли барориши 2004 сол, объем мотор бошад 2.8 литр. сӯзишворӣ бошад бензини газ, коробкаш автомат. мошин бениҳоят тоза мега соҳибаш бародаро, ягон дард надора. ҳуҷҷатҳош 1 сола ҳастай, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри ҳисора 80000 сомон бародаро нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 479000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай биёен ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародаро, шахсоне даки мошин дар кора яъне BMW метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra аз соли барориш 1993 сол, объем мотор боша 1.8 литр. сӯзишворӣ боша бензина газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати кори қарор дорад. гази бензинаш кор мекунам. мошин афтай поли 95 ворӣ кардагем сурош насом дар кораи фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи қумсангер бародаро қарор дорад. 8000 сомон нархш када ҳисобаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 47000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай марҳамат занг занед, биёен ай пеш бо муомила дора, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ва бародарои азиз, агар шуморо мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳед ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузорен, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. мо дар равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. дар ҳамин рақамҳо ватсаби мо ҳастай. ба тариқи имо ватсап равон кунед. Volkswagen Passat соли барориш 2011 сол, кузов седан, объем мотор бошад DV0 литри турбо. сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. ягон камбудӣ, дард надора. фақат мешини ҳайш мекунӣ, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол бародаро дар ноҳияи Файзобод қарор дора. 150000 сомон нархш кадай ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 898000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай муомила дора. биёин ай пеш камтарак арзон мешавад. дар ҳамин рақамҳо бародаро ватсап ҳастай. метавонед ба тариқи ватсапам муроҷиат кунед. маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1997 сол, объем мотор бошад DV0, сӯзишворӣ бошад бензин, коробкаш механика. мошина гуфтаи соҳибаш ай тарафи душанбе харидагем. мошин дар душанбе гаштагай, ҳолаташ миёнай, бад несай, фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар ноҳияи восеъ бародаро қарор дора. маълумоти бештар нависондаи ки несай соҳибаш 45000 сомон нархш кадай мошина ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 269000 рубл мешавад. харидор аниқ бошафтай биёин ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. эълони навбатӣ аст бародаро. камераи фурӯшӣ ҳолаташ хуб, камбудӣ надора, ҳама тарафа 100%. ба ин камера суратам гирифта мешавад бародаро.
чихеле ки дар раст мебинед ҳолатша фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро камера дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. 10,000 сомон нархш када ҳисобиш. Харидор андиқ боша гуфта биёин ай пеш гапзанон мекунем, ягон сум бо арзон мешавад. марҳамат бародарои харидор, барои маълумоти пурра аниқтар рақамҳои соҳиби камера марҳамат дар рӯи экрани шумо занг занед ва қатъи соҳиби камера гапзанон кунед, муомила кунед. дар ҳамин рақамҳо WhatsApp ҳастай ва харидорӣ кунед. Opel Astra ҷисоли барориш 99 сол, кузофи универсал. Объем мотор боша 6 литр, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. Мошин 4 баллони нав дора, мега соҳибаш бародаром, дарош ручнояй. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ягон камбудӣ надора, фақат мешини ҳайш мекунӣ. Фурӯхта мешавад. Мошин ин ҳол дар ноҳияи Панҷакин қарор дора. 52,000 сомон бародарон нархш када ҳисобаш. ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 311,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёин ай пеш бо муомила дора, камтар арзонуш мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 96 сол, кузофи седан, объем мотор боша 5 литр, сӯзишворӣ боша бензин газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародарон. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе 12,000 сомон нархш када ҳисобаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 65,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед. барои маълумоти иловагӣ дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Hyundai Starex соли барориш 2002 сол, кузофи минивен. объем мотор боша 2.0 литр, сӯзишворӣ боша дизел, коробкаш механика. мошин гуфтай состояние созай, 4 баллони 90% дора, 2 моҳи дига ҳуҷҷат дора. номеруша нав гирифтагӣ мугтай, хулоса сум дар курай мефурӯшум. мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри Душанбе 33,000 сомон нархш када ҳисобаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 197,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора, арзонуш мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra B соли барориш 97 сол, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хубай, срочно сум дар кура гуфтай фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар ноҳияи Восеъ қарор дора, 28,000 сомон нархш када ҳисобаш, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 167,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай марҳамат ҳамин рақамҳо занг занед. барои маълумоти пурра ва аниқтар, марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Honda Servi соли барориш 96 сол, объем мотор боша 2.0 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дора. 29,000 сомон нархш када, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 173,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Leganzi соли барориш 99 сол, объем мотор боша 8 литр, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. мошин ҳамега соҳибаш состояниш созай, 4 баллони нав дора, акклиматоришам навай, кондитсионершам кор мекунад, фурӯхта мешавад. айни ҳол дар шаҳри Душанбе мошин бародаро 13,000 сомон нархш кадай, ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 77,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай бо муомила мекунем, арзон мешавад. али шамеша гуфтай ба ягон 99 состар қатӣ. ҳамихе вариантҳо дошта бошен, занг занем, пешниҳод кунед, маслиҳат мекунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 2115 соли барориш 2005 сол, объем мотор боша 5 литр, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошинча дар ҳолати хуб қарор дора, мега соҳибаш мотор, коробкаш 100%, ҳуҷҷатҳои солонааш будшидагиай, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 14,800 сомон нархш кадай, ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 88,000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфтай биёин ай пеш муомила дора, бо арзонуш мекунем. барои маълумоти бештара ба даст овардан дӯстон, метавонем ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунем ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунем.
ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. Зинда бошем бародаро. дастгирии моро фаромӯш накунед дӯстон. мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯширо кӯшиш мекунем ки пешкаши шумо кунем. то навории оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. хайр.